модари як фарзанд дошт. ҳаргоҳ ки писараш барои бозӣ кардан ба кӯча мебаромад, кӯдакони кӯча мегуфтанд ки мо бо ту бозӣ намекунем, чунки ту фарзанди зани баднамуд ҳастӣ. аз ин суханҳо рӯзе писарак сахт ғамгин гардида гирьякунон ба назди модараш меравад ва аз модараш мепурсад: модарҷон, чаро ҳамаи занон ду чашм доранду шумо як чашм доред? модар хомӯшона ашк мерезад ва ӯро ба оғӯш гирифта ба ӯ чизе намегӯяд. аз байн солҳо мегузаранд. писарак мактаби миёнаро хатм намуда ба донишгоҳ дохил мешавад. баъди ба донишгоҳ дохил шудан, писарак дигар боре ҳам модари худро хабар намегирад. аз байн солҳои зиёд мегузаранд. модар бо қомати хамгаштаи хиш суроғи хонаи писари худ гирифта, рӯзе барои хабаргирӣ ба назди хонаи ӯ меравад ва дари хонаро мекӯбад. аз хона як зани секӯдака баромада гадои талбанда пиразани нобино гуфта модарро масхара мекунанд. аз ин кори онҳо модар сахт нороҳат шуда аз зан хоҳиш мекунад ки ба вай як коғазу як қалам оваранд. вақте қаламу коғаз оварда мешавад, модар ба он чизе навишта ба зан медиҳад ва таъкид мекунад ки агар шавҳарат аз кор ояд, инро ба вай деҳ. шавҳар бегоҳ аз кор меояд ва занаш ба ӯ мегӯяд: имрӯз як талбандаи нобинои туро пурсид. аз сабабе ки ту дар хона набудӣ, ба ту чизе навишту худ пас гашта рафт. агар хоҳӣ биёрам, то онро хонӣ. писар ба фикр фурӯ рафта андеша мекунад ки ин зани нобино модараш аст. фарзанд намехоҳад номаро хонад, вале чӣ фикре дар сараш пайдо мешаваду аз завҷааш хоҳиш мекунад ки номаро ба ӯ орад. вақте ки номаро кушода мебинад, дар он чунин навишта буд: писарам, азизам, ҷигарбандам, солҳои зиёд гузаштанд, аммо аз тӯи яккаю танҳоям хабаре бар ман нарасид. ҷуз ту дар зиндагиам каси дигар надорам, вале ту низ маро таку танҳо монда омадӣ. худоро шукр ки ту сиҳату саломат ва соҳиби зану фарзанд гаштаӣ. аз худованди бузург хоҳиш доштам ки аз гӯшаи тобутамро ту бардорӣ, аммо садафсӯс ки ба хоҳишам нарасидам. алҳол ба бемории сахт гирифтор шудам ва хостам маротибаи охир чеҳраи зебоятро бубинам, аммо туро наёфтам. вале пеш аз маргам ба ту мехоҳам як чизро гӯям. вақте ту 2 сола будӣ, рӯзе аз болои боми хона ба замин афтидӣ ва як чашми ту ҷароҳат ёфт. духтурон фармуданд ки ба ин як чашми солим лозим аст, вагарна аз як чашм маҳрум хоҳад шуд. ман нахостам ки ту ноқис бошӣ. аз ин сабаб як чашми худро ба ту додам.
و یک زن یک چشمه بدنمود گشتم. ولی تو با این چشم دنیا را دیدی، عاشق شدی، اما مادری پیرت را فراموش نمودی. جوان بعد از خواندن نامه مادر بسیار افسوس خورد و گریان راه خانه مادرش را پیش گرفت. اما هنگامی که به دیه رسید، الکی مادرش را دفن کرده بودند. هر آن کس که قدر مادر نداند، همه دنیا بر او لعنت بخواند. چه شیرین است مادر بهر فرزند، کسی مادر ندارد او بداند.